салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ дорем. Хубе иншаллоҳ ҳар яки шумо. имрӯз аэропорти Жуковский да қарор дорем, хостем ки ай вазъият шуморо хабаррасон кунем, ногуфта намона. Нафарҳои да ки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое дар кор мешавад, номерҳои мондагӣ да муроҷиат карда ба дили пир харидорӣ карда метавонед, дар WhatsApp муроҷиат кунем, беҳтарин мешавад. ва барои паҳншавии видео то ки дигарҳо хабардор шаванд ва барои канали моро дастгирӣ кардан лайка биҷиқен ва подписатсия кунен, миннатдор мешем. Аэропорт Жуковский. рости имрӯз омадем, ма ҳами қарӯзе ки бигем ҳами аэропорти Жуковский омада будам, ба мисли имрӯза тафтиша наида будам. Яъне имрӯз дар ҳақиқат ҳам тафтиш зиёд буд. Ай кадом сабаб бошад намедонам. Дар он дам бидем бигем нафарҳое ки мераванд ҳуҷҷат пирсидаиста буданд, ҳами гуна вазъият ай дина шаб дар дамадедва будем, и хеле бад набуд бигем. Ва дар оянда бо чӣ шавад ай мардум пурсида ё ки худмонам ки бием ҳатман хабаррасон мекунем. Ва чӣ гунае ки медонед ай 1 декабр дар аэропортҳои Домодедово ва Внуково ва Жуковский Шереметьево ва ҳамчунин границаи Маштак ва Оренбургский област изи ангушт ва акс, яъне ҳам сурат, ҳам отпечатка гирифтаистанд. Дар видеои гузашта мо гуфтем ки нафарҳое ки меоянд мегиранд, вале айни замон ҳам нафарҳое ки рафтаистанд, ҳам нафарҳое ки омадаистанд, гирифтаистанд. Барои мо чӣ камбудиё шидаистаи шиносоимон ки ҳаррӯза дар аэропортҳо мега ба мардум бигем ки барвақттар биёянд, барвақттар регистратсия гузаранд ва барвақттар пограничный контрола гузашта даромадгоҳи самолётшона ёванд, то ки опоздат накунанд. Барое ки чандин нафарҳо ай ҳамин сабаби беаҳамияти ай рейсшон дер мондагианд. хоб ва масъалаи дигаре ки мегӯянд ки нафарҳое ки ном фамилияшон алиш кардан омадагианд ки яке ай номҳошон депортатсия доранд, рафтан да ягон камбудӣ намешавад, отпечатка мегиранд, то имрӯза нашида. Агар шавад ҳатман хабардор мекунем ва нафарҳое ки рафтаистанд кадом нафарҳоя бигем мегардонанд, ҳамовое ки штраф доранд, ҳамовое ки қарз доранд, фарқият надорад. Ай золотаи камина ё ки ай делимобил, вале қарзшон муддати зиёд просроченӣ шидагиаст, супоридагӣ нестанд, да суд додагианд ва суд бигем баромадана манъ кардагианд. ҳамун нафарҳоро бисёриҳош мераванд миёянд, вале муддати зиёд ки мешавад намеспоранд. чӣ гунае ки гуфтем метавонанд ки гардонанд, фарқият надорад шаҳрванди Тоҷикистон бошад ки шаҳрванди Россия. дигараш бигем ки рафтаистанд ва нафарҳое ки через Беларусия омадагианд, ҳаракат кунен через Беларусия равем. Бо барои чӣ? Барое ки ҳолате шид ки ай пограничный контрол дар ҳолати маълум шудан ки через Беларусия омадаги ай гирифта спецприём бурда, баъдан через спецприём рӯй кардан. ҳамин қадар маълумот умедворем ки фаҳмода тонистагем. ягон чиз нагуфта бошем дар комментария нависем. боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдорум ай ҳаматон бошем.